Ба барномаи хабарии Радиои Озодӣ хуш омадед. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам, ки аз студияи марказӣ шуморо ҳамроҳӣ мекунам. Дар барномаи имрӯз, 2 декабр, ин мавзӯъҳоро дорем. Бонки Миллии Тоҷикистон низоми нави интиқоли пулро фаъол мекунад. На ҳама ширкатҳои пулфиристӣ мехоҳанд ба ин низом пайваст шаванд. Ҷавондухтаре, ки қасд дошт худро ба дарёи Сир ҳаво диҳад, иддао дорад, падараш ба номуси ӯ таҷовуз кардааст. Ва зиндагӣ дар вартаи хатар. Чанде аз сокинони маҳаллаи Сурхоби Душанбе ширкати сохтмониро дар садамавӣ шудани хонаҳояшон айбдор мекунанд. Омада булдозери вазмин кандан, онҷоро тараку парак тарак. Ман мардум чӣ мекунанд? Хонаҳо рафтаиста, ҳоле нарафтай ту. Аммо шурӯъ мекунем аз як хабари хуб. Намоиши зиндагии як зани маълул дар Радиои Озодӣ ҳамагӣ дар як ҳафта рӯзгорашро комилан тағйир дод. Ба қавли Саодат Хоҷаеваи 40-сола, ки модарзод маълул ба дунё омадаву бо пойҳояш кори дастонашро иҷро мекунад, ҳаёти ӯ дар ҷаласаи ахири ҳукумат матраҳ гардидааст. Раиси Ҷумҳурии Тоҷикистон ба аъзои ҳукумат дастур додааст, аз ҳоли ин зан ва оилааш бохабар шаванд. Зиндагии Саодат Хоҷаева, як қаҳрамони гузориши Радиои Озодиро, раиси ҷумҳури Тоҷикистон намунае барои шиква накардан номидааст ва гуфтааст, ин зан бо ҳунари як дасту пой рӯзгорашро сомон ва фарзандонашро тарбият мекунад. Баъд аз нашри гузориши Радиои Озодӣ, Иддигул Қосимзода, раиси Кумитаи занон, ба зиёрати Саодат Хоҷаева рафта, паём ва кӯмаки пулии раиси ҷумҳурро расондааст. Оғӯш ман гуфта, хеле чӣ кард, ман гуфт, шуморо як соат бояд оғӯш бигирем, бишинам, ки хай, шуморо ин қадар зани чӣ будай дар дунё, гуфт, якум бори дидам, ки зани чӣ ҳастай, ки мақсади қа фарзандои хушрӯ чӣ кардай, қа кору бор мекардай. Итари зан ҳаме буда дар ҷумҳурӣ, ки қа дилшикаста нашида, зиндагиша пеш бурдай. Саодат Хоҷаева мегӯяд, ҳеҷ гоҳ тасаввур намекард, ки шахси маъруф ва мавриди таваҷҷӯҳи раҳбари давлат қарор мегирад. Аз тағйири ба якбораи рӯзгораш дар ҳайрат аст. Таъмини моливу тӯҳфаҳо аз мақомоти маҳаллиро, ки ҳеҷ гоҳ интизор надошт, бо изҳори миннатдорӣ ба ҳар нафар хуш пазируфт. Раиси ноҳия омад ва хонамона ваъда кард, ки чӣ мекунем, ремонт мекунем. Хонаводаи Саодат Хоҷаева мегӯянд, пас аз нашри гузориши Озодӣ ба ин тараф ҳар рӯз аъзои ҳукумат аз ҳолашон хабар мегиранд. Ин зан мегӯяд, ки дирӯз вазири молия ба хонааш омада, ба ӯ мошини ҷомашӯӣ, тафдони нонпазӣ ва курпаву курпача тақдим кардааст. Мо аз замин то осмон миннатдорам, ки зиндагии мо куллан дигар шид. Ҳамдеҳагони Саодат Хоҷаева низ мегӯянд, касе бовар намекунад, ки аз ҷумҳурӣ ба хонаи фақиронаи Саодат меҳмон меояд. Ба ҳам пенсия хай, фарзандош худаш хай, бо занаш инами ягон нақш медӯхт, шероз медӯхт, зиндагиша пеш мебурд, хай, ба ҳами аҳвол қатъӣ. Саодат Хоҷаева низ мегӯяд, ки ҳоло ӯро дар минтақа ҳама мешиносад ва ҳатто табибон омодаи табобати аъзои оилаи онҳо ҳастанд. Афроди хайрхоҳ аз Русияву кишварҳои дигар низ барои ин хонавода кӯмак мекунанд. Иддигул Қосимзода, раиси Кумитаи занон, дар суҳбат ба ин хонавода ваъда кардааст, ки бо дастури раиси ҷумҳур ба ӯ аз грантҳои президентӣ барояш як дукони чеварӣ омода хоҳанд кард. Рӯ меорем ба мавзӯи дигар. Шурӯъ аз фардо интиқоли пул дар Тоҷикистон аз муҳри Бонки Миллӣ мегузарад. Бонки Миллии Тоҷикистон хабар дод, ки низоми нави интиқоли пул дар кишварро аз 3 декабр фаъол мекунад. Тибқи шарти низоми нав, ширкатҳои пулфиристӣ бояд дар Бонки Миллӣ суратҳисоб кушода, дар он ҷо маблағ гузоранд. Ширкатҳое, ки ба он намепайванданд, наметавонанд корашонро дар Тоҷикистон идома бидиҳанд. Муллораҷаб Юсуфӣ дар ин бора маълумоти бештар дорад. Чанд бонки Тоҷикистон эълон карданд, ки аз рӯзи 3 декабр интиқоли пул танҳо тариқи низоми Юнистрим мумкин аст ва хадамоти дигар низомҳои интиқоли пул муваққатан қатъ мегардад. Ин кор дар пай як тасмими Бонки Миллии Тоҷикистон сурат мегирад, ки гуфт, аз рӯзи 3 декабр низоми нави интиқоли пул ба кишвар ба кор шурӯъ мекунад ва танҳо он низомҳои интиқоли пул ҳақ доранд дар Тоҷикистон фаъолият кунанд, ки ба ин маркази нав бипайванданд. То ин дам шабакаҳои интиқоли пул мустақилона бо бонкҳои тиҷоратии кишвар кор мекарданд. Дар сомонаи Бонки Миллӣ дар рӯйхати низомҳои пардохтие, ки ҳуқуқи анҷом додани амалиёти интиқолиро дар қаламрави Тоҷикистон доранд, низ танҳо номи Юнистрим зикр шудааст. Баъзе аз кормандони бонкҳо мегӯянд, Юнистрим дарсади хеле ками пулҳоро ба Тоҷикистон интиқол медиҳад ва ба гуфтаи онҳо аксари пулҳои воридотӣ ба Тоҷикистон, аз ҷумла пули муҳоҷирон, ба воситаи низоми Золотая корона сурат мегирад. То ҳол ин шабакаи байналмилалӣ эълон накардааст, ки ба низоми миллии интиқоли пул дар Тоҷикистон мепайвандад ё не. Масъулони Бонки Миллии Тоҷикистон мегӯянд, ҳадаф аз таъсиси низоми миллии интиқоли пул фароҳам кардани интиқоли зуд, бехатар ва собити пул дар шакли ғайринақдӣ мебошад. Масъулини низомҳои пардохтӣ дар Русия аз шарҳи масъала худдорӣ мекунанд, вале баъзе аз расонаҳои русӣ навиштанд, гуфтугӯи масъулони низомҳои пардохт бо мақомҳои Бонки Миллии Тоҷикистон бар сари пайвастан ба низоми нави интиқол ба бунбаст расидааст. Анҷумани миллии пардохтҳо дар Русия низ аз тасмими Бонки Миллии Тоҷикистон интиқод карда гуфтааст, ин тасмим ба баъзе аз муқарраротҳои қонунгузории Русия мухолифат дорад. Дар ин қазия таассуфовараш ин аст, ки шаҳрвандони Тоҷикистон зарар мебинанд. Дар ин ҳолат шаҳрвандон аз худхоҳии ҷонибҳо ва адами хоҳиши танзимгари соҳа, яъне манзур Бонки Миллӣ ва низомҳои интиқоли пулии Русия, барои гузашт ба якдигар зиён мебинанд, чунки барои низомҳои интиқоли пулӣ шакле, ки Тоҷикистон пешниҳод мекунад, риски нақзи қонунҳои Русияро дар пай дорад. Связано с нарушением российского законодательства. Дар 9 моҳи соли равон тариқи низомҳои интиқоли пул ба Тоҷикистон наздики 2,5 миллиард доллар маблағ фиристода шудааст. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Амриддин Олимов, Озодӣ, Душанбе. Чанд лаҳза пеш дафтари матбуоти Бонки Миллии Тоҷикистон ба Радиои Озодӣ гуфт, ба ҷуз аз Юнистрим инчунин ду низоми дигари интиқоли пул, Вестерн Юнион ва Контакти, низ ба низоми нави интиқол пайвастанд. Аммо Золотая Корона, ки дар миёни муҳоҷирон сер истифода аст, ҳанӯз ба низоми нав шомил нашудааст ва музокироти онҳо бо Бонки Миллӣ идома дорад. Моҳи сентябри имсол духтари 19-солаеро, ки мехост аз кӯпрук худро ба дарёи Сир ҳаво бидиҳад, роҳгузарон монеа шуданд. Баъдан маълум гашт, ки қасди худкушии ин ҷавондухтар сабаб доштааст. Ӯ иддао мекунад, ки падараш ба номусаш дастдарозӣ намудааст. Падари духтар феълан дар боздошт аст. Созмони Гулрухсор, ки аз ҳуқуқи ин қурбонии ҷинояти шаҳвонӣ ҳимоят мекунад, мегӯяд, санҷиши тиббиву судӣ вуҷуди чунин як ҷиноятро тасдиқ намуд. Бо ин ки дар Тоҷикистон соли тақрибан 50 ҳодисаи таҷовуз ба номус сабт мешавад, озори ҷинсии фарзанд аз ҷониби падар такондиҳанда ва даҳшатнок аст. Қазияи ахирро ҳамкорам Хиромон Бақозода пайгирӣ кардааст ва қабл аз барнома ман аз ӯ тафсилоти ҳодисаро пурсидам. Ин ҳодиса дар вилояти Суғд рӯй додааст. Мо дар бораи шахсияти духтари қурбонӣ ва падари гумонбаршудааш бо далелҳои ахлоқӣ чизе намегӯем. Саргузаштҳои талхи духтари 19-соларо мо аз забони худи ӯ шунидем. Ӯ ҳоло дар як бемористони шаҳри Хуҷанд асабҳои харобшудаашро муолиҷа мекунад. Ин духтар, ки ӯро шартан Гулнора ном гузоштем, ба мо дар суҳбати телефонӣ нақл кард, ки миёнаҳои моҳи сентябри имсол падараш як шабонгоҳ дар хонаи хобаш ба номуси духтар дастдарозӣ кард. Қазия баъди он маълум шуд, ки духтари ноумедшуда хост худро ба дарёи Сир афканад, вале раҳгузаре ба кӯмакаш шитофту баъди шунидани саргузаштҳои духтар ӯро ба идораи полиси ноҳия бурд. Бар асоси гуфтаҳои Гулнораву санҷиши тиббии судӣ, падар боздошт шуда, тафтишот оғоз гардид. Хиромон, пас мешавад гуфт, ки дар қазияи ин духтар адолат бояд тантана кунад? Ин қазия чанд тафсилоте, агар чунин гуфтан мумкин бошад, мусбат ва ҳатман манфӣ ҳам дорад. Дар бораи озори ҷинсӣ дидани духтар аз ҷониби падар полис ва додситонӣ огаҳ шуда, ин марди хатарнок барои чор духтари хонаро боздошт кард. Созмони ҷамъиятии Гулрухсор ба кӯмаки Гулнора шитофту ба ӯ ҳам аз назари офияти равонӣ ва ҳам ҳуқуқӣ ёриҳо мекунад. Вале ҷиҳати нигаронкунанда дар ин қазия он аст, ки ин духтари қурбонии як ҷинояти мудҳиши ахлоқӣ ҳоло мавриди фишору азиятҳои равонии хешовандони падари худ қарор гирифтааст. Гулнора ба мо ба такрор нақл кард, ки амаку аммаҳо ва ҳам модаркалони падарияш ба ӯ фишор меоранду таҳдид мекунанд ва намехоҳанд ба нақлҳои ӯ дар бораи падар бовар кунанд. Ба назари онҳо, падар набояд зиндонӣ мешуд. Танҳо модар ва хоҳарон дар ҷониби ӯ ҳастанд, чун хоҳари калонӣ ҳам ба тафтишот иқрор шудааст, ки падар нисбати ӯ ҳам айни чунин корро карда буд. Яке аз амакҳо ба Гулнора таҳдид мекунад, ки аз хона берунаш мекунад. Яъне вазъияти духтар ин гуна аст, ки як қурбонӣ ва як осебдидаи ҷинояти сангин амн нест ва наметавонад аз худ дифоъ кунад ва ҳоло танҳо ба умеди як созмони ҷамъиятӣ аст. Ташаккур. Ҳамкорам Хиромон Бақозода дар бораи қазия як духтари 19-солаи сокини вилояти Суғд нақл кард, ки падарашро дар озори ҷинсии худ муттаҳам намуда, бар илова зери фишори наздиконаш мондааст. Хабаргузориҳои Чин аз шаҳри ҷанубии Гуанжоу иттилоъ медиҳанд, ки имрӯз як пораи роҳ фурӯ рафта 3 нафарро бо худ бурдааст. Гурӯҳҳои наҷот дар маҳалли ҳодиса ба рафъи ин фоҷиа машғул мебошанд. Сохтмонҳои бузург баъзан боис мегарданд, ки замини гирду атроф ва манзилҳои хурдтар лағжидаву валангор шаванд. Ҳамин гуна вазъият дар кӯчаи Сурхоби шаҳри Душанбе ҳам вуҷуд дорад. Сокинони чанд хона як ширкати сохтмониро дар садамавӣ шудани манзилҳояшон гунаҳгор медонанд. Ба иддаои сокинон, баъди кандани чоҳбуни бино дар фосилаи хеле наздик ба хонаҳои онҳо, зиндагӣ дар манзилҳояшон хатарнок шудааст. Зарангези Наврӯшов ва Амриддин Олимов вазъиятро аз наздик диданд. Нуралӣ Ғуломов, сокини кӯчаи Сурхоби шаҳри Душанбе, мегӯяд, зиндагӣ дар хонааш рӯз то рӯз хатарноктар мешавад. Ҳамин шав соат 12 шав омада булдозери вазмин кандан онҷоро тарақ парақ тарақ. Ман гуфтам, мардум чӣ мекунанд ин охи, хона рафтаиса, ҳоле нарафтай ку. Манзили зисти ин сокини пойтахт бино ба хулосаи мутахассисон садамавӣ аст. Соҳиби хона дар ин кор ширкати сохтмонии Аюб 2010-ро гунаҳгор медонад. Ширкате ки дар фосилаи наздик ба хонаи ӯ барои сохтмони як бинои нав чанд соли пеш чоҳ канда буд. Як трактор овардан, тарақ парақ задан, тари мелазон замин ҷумонака чи ам тари овардан. Онаму сохтмони ҷара чорғов кандаши тари ана заминҳои мо рафт. На тарса, на шкофҳо иҷора шакл берун истодаги ам хел. Инами қариби ҳуяк. Бетонош ғалти. Ҳамаш бетонои ғавс, ғавсе ки хай бетоное ина. МЧС шам омад, садавиш буровард, кумитаи заминам омад, садавиш садамими баровард. Лекин ягон чора намебинанд. Дар ин хона 3 оила зиндагӣ мекунад. Онҳо аз он ҳарос доранд, ки хона фурӯ меравад. Ҳамин тарсу ҳарос ва садамавӣ шудани хона Фарҳод, ҳамсояи Нуралӣ Ғуломовро ҳам водор кард чанд моҳи пеш хонаашро тарк кунад ва иҷоранишин шавад. Аз соли 2014 стройкае сар карданд. Мо як хонаи дигар доштем дар инҷа, нав хонаи кӯҳна. Ва як хона кафи хел кардем, ки хай хона кӯҳна, вақти зангирӣ ма буд, хонае кандем, аз сари нав сохтем. Ин ҳамин хонаи нав, нигоҳ кунед, чӣ шудама. Ин ҳамин стройка кафаваншона кандан, 2 сол кафаван хоб рафт. 6 моҳ пеш ай хона рафтем, квартира снимать кардем, я 2 моҳ пулша додам, баъд дигар на пули квартира додан, на ҳичи. Дар маҷмӯъ 3 хона дар кӯчаи Сурхоб дар ҳамсоягии сохтмони мутааллиқ ба ширкати Аюб 2010 дар ҳолати садамавӣ қарор доранд. Ширкат баъди шикояти сокинон ба онҳо расман шартнома баста ӯҳдадор шудааст, ки маблағи хонаҳои онҳоро пардохт мекунад. Аммо ба иддаои сокинон бо гузашти 7 моҳ ширкат ӯҳдадории худро иҷро накардааст. Ширкати Аюб 2010 дар кӯчаи Сурхоби Душанбе як биноро то 3 ошёна бардошта барои таҳкурсии як бинои дигар чоҳ кандааст. Сокинони атрофи сохтмон мегӯянд, ҳамин чоҳ сабаб шудааст, ки хонаҳои онҳо ба оҳистагӣ фурӯ меравад. Ман ҳозир ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам, ба хотире ки ман 3 рӯз шидам ҳамунҷам, роҳбари пештарае ки ҳамаи ӯҳдадориро ба кала гирифт нест дар қаламрави ҷумҳурӣ. Дар шартномаи ширкат бо сокинон исми раиси пешини ширкат Нозимҷон Яқубов гуфта шудааст. Раҳбарияти феълии ширкат дар масъалаи пардохти пули хонаи сокинон чизе нагуфт, аммо соҳибони хонаҳое ки иддао доранд бо айби ширкат манзили зисташон хатарнок шудааст, ҳоло бо муроҷиат ба мақомот тақозо доранд ё сохтмони бино қатъ, ё пули хона ва ҷубронпулии онҳо пардохт шавад. Бинандагони азиз, бо ҳамин фурсате ки дар ихтиёр доштем ба поён расид. Хабарҳои бештар аз инро дар сомонаи Радиои Озодӣ зери нишони cw.ozodi.org метавонед мутолиа кунед. Гузоришҳои рӯз ва ҷолибро дар канали Озодӣ видео YouTube тамошо кунед. Аз ҷумла як бинандаи мо зимни пахши барнома навишт, ки аз сӯи пулис дар Русия дунболагирӣ шудааст ва мо умедворем, ки барномаро сиҳату саломат тамошо мекунад. Ва бинандагони азиз, ёдатон наравад, ки фардо шуморо дар навиди бомдодӣ мунтазирем. То он дам Худо нигаҳдор.